Формула-55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать. дар ҷамоати деҳоти пушинги ноҳияи Данғара дар рӯзи таҷлили Иди Наврӯз мусобиқаи варзишӣ оид ба гӯштини миллии гӯштингирӣ баргузор гардид. сокинони ҷамоати деҳоти Пушинг нисбат ба иду анъанаҳои аҷдодӣ эҳтироми хоса гузошта, барои дигарбора рушду равнақ додани намудҳои варзиши миллӣ саҳми арзанда мегузоранд. мо ҳамасола гӯштинҳои миллиро интизор ҳастем ва ба ҳар ҷое ки ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар шуда дар он ҷоҳо гӯштин мегирем ва ман ин рӯз ба ноҳияи Данғара ба деҳоти Пушинг омадам ва дар ин ҷо ман бо як ҳарифи худ дастболо шуда ва мехоҳам ки дар ин ҷо то шоҳҷоиза мубориза барам. ин ҷо мо мушоҳида кардем ки дар ин ҷо паҳлавонони хуб бениҳоят бисёр омадаанд ва онҳо гӯштини хеле хуб гирифта истоданд. умедворам ки ҳамаи онҳо барои мухлисон гӯштини бениҳоят хуб анҷом диҳанд. бояд қайд намуд ки ҳамасола чунин мусобиқаҳо дар ноҳияи Данғара бо иштироки доираи васеъи варзишгарон, пирони кӯҳансол ва мухлисони зиёд доир мешавад. имсол низ чорабинӣ бо як шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор шуд. дар чорабинии мазкур беҳтарин варзишгарони минтақа ҷамъ омада барои дарёфти ҷоизаи мусобиқа ки 2 автомошинаи сабукравро ташкил медод ҳунарнамоӣ намуданд. соҳиби шоҳҷоизаи аввал Мирзо Ҷамил Рамазонов гардид. ин паҳлавони номдор аз даври якум рақибони худро шикаст дода дар рақобати ниҳоӣ барои дарёфти ҷоиза Маҳмад Шариф Наҷмиддиневро сарафканда намуд. соҳиби шоҳҷоизаи дигари ҳамин мусобиқа Муҳаммад Юсуфзода шуд. муҳаммад низ барои дарёфти қаҳрамонӣ камари ҳиммат баста аз нахуст майдондориҳояш бар рақибонаш дастболо мешуд. ниҳоятан пас аз кӯшишу заҳматҳои ин паҳлавон дар финал ҳарифи худро мағлуб намуда шоҳҷоизаи дигари ҳамин мусобиқаи наврӯзӣ ҷамоати деҳоти Пушингро ба худ ихтисос дод.